Салом бачаҳо. Ассалом. ҳамин гуна дарси соати тарбиявӣ дар мавзӯи душанбе пойтахти мо миёни хонандагони синфи 4 муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 74 ноҳияи Фирдавсӣ оғоз гардид. муаллима ба хонандагон вобаста ба шаҳри Душанбе ва корҳои ободонию созандагӣ дар он ҳарф зад. гуфта шуд ки шаҳри Душанбе хонаи умеди тоҷикони дунё буда таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳони хориҷиро то рафт ҷалб намуда истодааст. шаҳр ҳамчун пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол дорои захираҳои бои сайёҳӣ инфраструктури мукаммал буда тӯли солҳои охир ба макони баргузории чорабиниҳои байналмилалии сиёсию иқтисодӣ ва илмию фарҳангӣ табдил ёфт ва дар таҳкиму тақвиятбахшидани нуфузи байналмилалии ватанамон нақши бузург дорад. дарсҳои соати тарбиявӣ ва намунавӣ миёни хонандагони синфҳои болоии гимназия низ идома кард. шаҳри зебоманзари Душанбе қалби Тоҷикистони азизи мо мебошад. мо хонандагон насли наврас ифтихор аз он дорем ки дар чунин шаҳри зебоманзар истиқомат мекунем, таҳсил мекунем ва ҳаёти худро пеш мебарем. мо ифтихор аз он дорем ки шаҳри Душанберо ҳамчун пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил шинохтаанд. шаҳри Душанбе дар мавсими баҳор ва тобистони соли равон воқеан ба гулистони сарсабзу хурам табдил гардидааст ки ҳамаи ин аз заҳмату талошҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бозгӯӣ месозад. ҳамзамон дар саҳни гимназия хонандагон бо истифода аз бурҳои ранга озмуни расм дар мунфаршро гузаронданд ки дар ҷарони он манзараҳои зебои пойтахтро тасвир карданд. сипас дар толури маҷлисгоҳи гимназия барномаи рангини адабӣ ва фарҳангии аҳли устодон ва хонандагони муассисаи таълимӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. душанбе ҳамчун шаҳри сабзу ҳамешабаҳор бо ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат беш аз пеш рушду тараққӣ намуда намои таъриху тамаддуни воқеии тоҷиконро дар симои Тоҷикистони муосири соҳибистиқлол ифода намудааст. хонандагон бо қироати шеърҳо дар васфи Душанбе, ватан ва сулҳу субот баромад намуда ҳамчунин хори умумӣ низ иҷро гардид. пешрафтҳои азиме ки дар пойтахт ба вуҷуд омаданд аз ҳар самте ки назар афканем ба кору пайкор истеъдоди худодод муҳаббати беназир ба халқу ватан басират ва нерӯи созандаи сокинони пойтахти азизи кишварамон пайванд мегирад, таъкид гардид дар идомаи чорабинӣ. мо имрӯз фахр аз он мекунем ки як сокини пойтахтем, фахр аз он мекунем ки дар қалби Тоҷикистони азиз шаҳри Душанбе зиндагӣ менамоем ва боиси фараҳмандӣ аст ки дар Душанбе барои шаҳрвандон, барои сокинон, барои насли наврас тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. имрӯз шогирдони мо имконият доранд ки аз тамоми шароитҳое ки барои онҳо созгор аст истифода баранд ва бояд ҳамина қайд кард ки Душанбеи азизи мо рӯз аз рӯз мешукуфад, рӯз аз рӯз гул мекунад ва рӯз аз рӯз ободу зебо мегардад. созандагӣ ободкорӣ ва сабзу хӯрамгардонии муҳити атроф яке аз самтҳои афзалияноки сиёсати бунёдкоронаи давлату ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад. ин аст ки дар партави сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои наҷиби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ солҳои охир пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе симои худро дигар намуда бо шинондани дарахтони ҳамешасабз, гулу бутаҳои ороишӣ ва ниҳолҳои гуногуни сояафкан ба ҳусни он таровати тоза зам гардид. дар идомаи барномаи рангини адабӣ ва фарҳангӣ рақсу сурудҳои дилнишин низ дар иҷрои хонандагон пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд.